Ассалому алейкум ба ҳамаи подписчикои Ака Абдулло. Раҳмат, ки подписаться мекунед, лайк мемонен, комментария менависен. Вай, мо билет мехарем. Миннат дорем. Ози мо аэропорти Домодедово даем ва ман нархҳои билета мегум шумода. Москва Душанбе аз 10 000 то 12 500. Москва Кулоб аз 7 000 то 10 000 аст. Москва Худжанд аз 12 000 то 13 000 аст. Душанбе Москва 22 000 то 27 000 аст. Куляб Москва 21 000 то 27 000. Худжанд Москва аз 23 000 то 28 000 аст. Москва пересадка Ташкент, яъне барои граница пересадка кардан аз 28 000 то 40 000 аст. Туда и обратно. Армения 25 500 то 40 000 туда обратно. Бо Ака Абдулло худаш маълумот метия пра. Ассалому алейкум ба ҳар як нафаре ки видеоро тамошо дорен, ҳама одамое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед. Бо шенаватон дар аэропорти Домодедовоем ва хостем ки маълумот шуморо хабардор кунем, ай маълумотҳо штоби ки хабардор бошен ва хай нарх наворо фаҳмиден. Барои граница пересадка карданам ёки прямои рейсҳо ай пештарада хеле арзонтар шидагиай. Охир вақтҳо саволҳое ки мода камтарак ай дигар саволҳода бигем бисёртар метиҳанд. Мегӯянд ки чанд қадар пул ҳақ дорем ки қатимон барем. Мегӯем ки бе декларатсия то 10 000 $-а мумкин ай. Ки ава як курс қати рубл қати ҳисоб мекунед, ҳамуқа иҷозат дорем ки просто бигирем барен. Агар ки ай 10 000 $-а зиёд шава, декларатсия мекунен, баъдан мебарен. Ва нафарҳое ки бисёр савол метиҳанд, ручноида чӣ бигирем, чӣ нагирем, вақте ки внутренний парвоз мекунем, мисол напитка дигарш хӯрдания бурда метонен. Лекин вақте ки зарубеж парвоз мекунен, таможни мегзарен, мегиран ами об ёки дар ручной дизадаран, духӣ, обшим хӯрока бисёрша мегиран, просто мусорда мепартоям. Барои ки 1-2 сол пеш ман дар ҳамин аэропорти Домодедово телешкада кор мекардам, мусоркашда ҳамаям чиёра меовардам, просто мепартофтанд ки корчаву дигараш ҳамин чизҳо ручноида мумкин нест. Багажда бигирен, мешава метонен ки спокойно барен. ёки шоколад ёки либоса ҳақ дорен ки барен. Мақсад ҳамирам мефаҳмем, фикр мекунем ки саргардон намешавем. ва баъдан ҳар компания функсияи худша дорад. Мисол российский компания, Урал компания 23 кило багаж, 10 кило ручной ютер, 20 кило багаж, 5 кило ручной Somon Air, 20 кило багаж, 7 кило ручной айки ҷое ки парвоз кунад, функсияша мехелай. Мисол компанияҳои российский 1 кило ҳам зиёд шава пули я багажа меспоред. Аз Somon Air боша 1 кило боша сари 1 кило меспорен. ин қадар гап хабар. Ва мода занг мезананд, билета мепурсанд, мегӯянд ки бародар мо дар интернет мебинем ёки дар программа мебинем арзонтарай, шумо камтар қимат мегӯем, ёки авиакассаҳо қимат мегӯянд. Хостам бирасонам ки як видео пешинамда гуфта будам, бо як бор дига хабардор кунам ки мисол вақте ки ай программа мехарен, авиакассаи мо збор мегирад, бале ай программае ки мебине қиматарай. Лекин вақте ки рейс атменид мешава, мо ами атменашид занг мезанем, акаҷон пултона вазурат кунем ёки ягон рейси дига да партоем. Мақсад ки ҷошта амича ҳал мекунем. Бисёриёшда сабшани муя хабардор намешаванд. Мисол ай программое ки мехаранд, баъдан ждат мекунанд 1 моҳ 3 моҳ, штобе ки пулшон бигзарад. Агар ҳамунам ай сайти оригинал харида бошанд, барои ки ҳасте просто гуглда поиск мети авиабилети, уҷа чандта сайтҳои сохтагиан ки мисол мошенникорам ҳастанд ки иқали ҳолатам буд ки билет харидагиан, аэропорт меоянд, ҳам билеташ намебирояд, ҳам пулша снимат кардагиан, ҳам бо доступ да карта меоянд. Мисол мегӯям хакерҳо дигараш. Та ҳар як видеода номеро дар комментария ҳаст. Мисол саволҳое боша дар комментария нависен, иншаллоҳ
ҳаракат мекунем ки дар ҳамун мавзӯъ видео кардан гирем, шутобе ки шуморо хабардор кунем ва агар ки ҷавоб додан натонистем дар WhatsApp менависе, ҳаракат мекунем ки ҷавоб гардонем. Худат хай бо ягон чиз дигар намеги барои нафарҳое ки тамошо мекунанд, барои одамое ки ҳамаи мусулмонон да ҳамаи тоҷико да муборак рӯзи моҳи шарифи Рамазон дар паноҳи Худо бошанд ҳаматон.